салом дӯстон, айни замон дар 112 микрорайон қарор дорем, ноҳияи Сино. Аз ин тараф таваллудхона, ба тарафи дасти рост равем 102 микрорайон, ба тарафи дасти чап равем 82 микрорайон. ва аз ин тараф бошад масҷиди Меҳқалон ва ба тарафи дасти чап равем Испечак. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 9 ошёна иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯз замон дар 6 ошёнаш ҷойгир аст. даруни подъезд ҷоҷои зинапоя дар бино лифт ҳаст, кор мекунад. дар 6 ошёна қарор дорем дӯстони азиз. Дар як подъезд ҳамагӣ 4 хона ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад. 3 та треза дорад, ошхона шамлис треза дорад, ошхонаи калон бо масоҳати 84 метри квадратӣ дар 6 ошёнаи бинои навстройка. Худи бино аз 9 ошёна иборат аст. Дар бино албатта ки лифт ҳаст, кор мекунад, техпаспорт дорад, отоплениям ҳаст дӯстони азиз. Бениҳоят як бинои хуб, бинои замонавӣ мебошад. Хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Давормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад, прихожая, роҳрав аст дӯстони азиз. Ин меҳмонхона, ҳуҷраи хоб, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона ва дар ин ҷо бошад ҳаммом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. ва аҳамиятият дар меҳмонхона ин дари кладовка аст. Кладовкаи 4 кунҷа мебошад, 5 метри квадратӣ аст. айни замон чизҳои соҳиби хона дар он ҷо ҳаст. омада аз пешӣ мебинед. дар бино чӣ хеле гуфтем, отопление ҳаст, батареяи часпондагӣ, ҳама трезои хона панҷара кардагӣ. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. ва ин бошад ошхона. Чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардем, ошхона треза дорад ва масоҳаташам низ хуб аст дӯстони азиз. бениҳоят як ошхонаи хуб мебошад. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. трезои хона тарафи дивори маҷмаи истиқоматиро нигоҳ мекунад. бениҳоят минтақаи хуб аст дӯстони азиз. дар ҳақиқат бениҳоят минтақаи хуб. аз ин тараф як чандта мактаб аст, чандта садик аст. масҷиди Меҳқалон болотарак мебошад. хулас ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. хулас минтақаи беҳтарин аст. ин ҳамон ва ин бошад ҳоҷатхона. нархи хона бошад 790 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.